Салому алайкум, хонандагони азиз. Ман Раҳимов Амон, омӯзгори фанни математика. Имрӯз ҳамроҳи шумо мо мавзӯи зарби якаъзогиҳо ва ба дараҷа бардоштани якаъзогиро ҳамроҳи шумо дида мебароем. Яъне барои он ки якаъзогиҳоро зарб кунем, коэффисиентҳои назди онҳоро зарб карда, қисми номаълуми онҳоро низ дар алоҳидагӣ зарб мекунем. Яъне ин мавзӯъро бо воситаи мисолҳои мушаххас дида мебароем. Яъне дар мисоли аввал чунин омадааст: бигузор аз якаъзогии якум ба 3х ва аъзои дуюм бошад ба 2y баробар бошад. Дар ин ифода мо ду якаъзогиҳоро мебинем, ки онҳоро бояд зарб кард. Яъне якаъзогии якум ба 3х, якаъзогии дуюм ба 2y баробар аст. Онҳоро зарб мекунем. Чӣ тавр зарб кардан мумкин аст? Яъне коэффисиентҳои онҳоро бо ҳам дар алоҳидагӣ зарб мекунем. Яъне се зарби ду, қисми тағйирёбандадори он бошад, чунин нависта мешавад: x y. Дар натиҷа серо ба ду зарб кардан шаш ҳосил мешавад x y. Ин аст мисоли якуми зарби якаъзогӣ бо якаъзогии дигар. Айнан мисоли якро бо мисоли дигар дида мебароем. Яъне мисоли дуюмро мебинем. Дар мисоли дуюм чунин омадааст: як тақсими ду x квадрат зарби y зарби минуси чор тақсими се x куб зарби y квадрат. Яъне дар мисоли дуюм якаъзогии якум ба як тақсими ду x квадрат зарби y ва якаъзогии дигари дуюми мо ба минуси чор тақсими се x куб зарби y дода шудааст. Онҳоро бо ҳам зарб мекунем. Яъне қисми коэффисиентҳои ин ду аъзогиҳоро бо ҳам зарб карда ҳосил мекунем: як тақсими ду зарби минуси чор тақсими се зарби x квадрат, дар қавс навиштан мумкин аст, x квадрат зарби y ва ҳам зарби x куб зарби y дар квадрат баробар. Анакнун чӣ хеле ки аз ин ҷо ҳосил кардем, ихтисор мекунем ду касрҳои оддиро. Яъне ҳангоми аломати ҷамъро ба тарҳ зарб кардан аломати тарҳ ҳосил мешавад. Чор ва дуро бо ҳам ихтисор карда чунин касрро ҳосил мекунем, яъне ду тақсими се зарби қавси дуюм бошад аз x квадрат зарби y зарби x куб зарби y пайдо мешавад. Ҳангоми x квадратро ба x куб зарб намудан ба мо x дар дараҷаи панҷ зарби y нишондиҳандааш як зарби y нишондиҳандааш дуро ҳангоми зарб кардан y дар дараҷаи се ҳосил мешавад, ки талаб карда шуда буд якаъзогии якумро ба якаъзогии дигар зарб кардан. Анакнун айнан ҳамин хел мисолро дар мисоли сеюм дида мебароем. Мисоли сеюмро дида мебароем. Шарти мисоли сеюм чунин аст: талаб карда мешавад, ки ифодаи зерин содда карда шавад. Яъне ки чӣ хеле ки аз мисоли сеюм дида мешавад, мо дар ифодаи зерин се якаъзогиҳоро зарб карданамо лозим аст. Яъне якаъзогии якум ба x квадрат зарби y, якаъзогии дуюм ба минуси x y ва якаъзогии сеюм бошад ба минуси ду x куб y квадрат баробар аст, ки онҳоро мувофиқан чунин зарб мекунем. Азбаски коэффисиентҳои якум ва дуюми якаъзогиҳо ба як ва минуси як баробаранд, якро ба минуси як зарб кардан адади минуси як ҳосил мешавад, минуси якро ба минуси ду зарб кардан адади ду ҳосил мешавад, ки онро мо якбора иҷро намудем. Қисми тағйирёбандадори он бошад чунин нависта мешавад: x квадрат y зарби x y зарби x куб зарби y квадрат ҳосил мешавад. Анакнун ин ифодаи ҳосилшударо содда мекунем. Яъне ду ин коэффисиенти ин ифода мебошад, онро менависем. X квадрат зарби x зарби x куб, азбаски ин дар ин ифода асосҳо якхела мебошанд, дараҷаҳоро ҷамъ мекунем. Яъне ду ҷамъи як се, се ҷамъи се шаш ҳосил мешавад. X нишондиҳандааш шаш, y нишондиҳандааш як, y нишондиҳандааш як, y нишондиҳандааш ду, ба мо y нишондиҳандааш 4 ҳосил мешавад, ки ин натиҷаи мисоли сеюм ба ҳисоб меравад. Мисоли чорумро дида мебароем. Дар мисоли чорум омадааст, ки ифодаи зеринро содда кард, яъне як аъзогиро ба дараҷаи 2 бояд бардошт. Барои он ки як аъзогиро ба дараҷа бардорем, ҳар як зарбшавандаи дар қавс будаи онро ба ҳамон дараҷа бардоштан лозим аст. Яъне дар қавс ба мо се зарбшаванда мавҷуд аст, ки онҳо се х квадрат y дар дараҷаи се ҷой дорад. Ҳар як зарбшавандаи дар қавс бударо ба дараҷаи 2 бардошта ҳосил мекунем. Яъне се дар дараҷаи 2 зарби х квадрат дар дараҷаи 2 зарби y дараҷааш се дар дараҷаи 2. Яъне ба мо чунин ифода ҳосил мешавад. Ҳангоми серо ба дараҷаи 2 бардоштан адади 9 ҳосил мешавад х. Ҳангоми х квадратро ба х ба квадрат, яъне ба дараҷаи 2 зарб кардан, нишондиҳандаи онҳо бо ҳам зарб карда мешаванд. Яъне 2 зарби 2 зарби y се зарби 2. Дар натиҷа ба мо 9 ҳосил мешавад х дар дараҷаи 4 зарби y серо ба 2 зарб кардан 6 ҳосил мешавад, ки ин натиҷаи мисоли чорум ба ҳисоб меравад. Айнан ана ҳамин мисол дар мисоли панҷум омадааст. Талаб карда мешавад, ки як аъзогии зерин, яъне минуси 2а дар дараҷаи 4 б дар дараҷаи 2-ро ба дараҷаи 3 бардорем. Барои он ки ин амалро иҷро намоем, ҳар як аъзои дар қавс бударо, яъне ҳар як зарбшавандаи дар қавс бударо дар алоҳидагӣ ба дараҷаи 3 мебардорем. Яъне минуси 2 дар дараҷаи 3 зарби а дар дараҷаи 4 бо дараҷаи 3 зарби б квадрат дар дараҷаи 3. Яъне ҳар як зарбшавандаи дар қавс бударо дар алоҳидагӣ ба дараҷаи 3 бардоштем. Анакнун содда мекунем, яъне минуси 2-ро ба дараҷаи 3 бардорем, ба мо минуси 8 ҳосил мешавад, зарби а 4-ро ба адади 3 зарб кардан 12, б бошад 2-ро ба 3 зарб задан дар дараҷаи 6 ҳосил мешавад, ки мо дар мисолҳои чорум ва панҷум як аъзогиҳоро ба дараҷа бардоштем. Анакнун дар мисоли шашум чунин омадааст. Ифодаи зерин дода шудааст 81 х дар дараҷаи 4. Мо бояд ин ифодаро ба намуди дараҷа нависем. Яъне баръакси ин мисолҳои 4 ва 5 мебошад. Барои он ки 81 х дар дараҷаи 4-ро ба намуди дараҷа нависем, талаб карда мешавад, ки ба намуди дараҷаи 2 мо табдил диҳем. Яъне мо менависем 81 ин аст 9 дар дараҷаи 2 зарби х дар дараҷаи 4 бошад, х дар дараҷаи 2 боз дар дараҷаи 2 ҳосил мешавад. Анакнун азбаски ададҳои 2 ва 2 якхеланд, мо онро дар дохили як қавс зарбшавандаҳоро навишта, баъд дар дараҷаи он 2-ро мегузорем. Яъне 9 х квадрат дар дараҷаи 2 ҳосил мешавад. Яъне мо амалиёти баръакси ин мисолро дида баромадем. Дар мисоли дигар бошад минуси 8 тақсими 27 а дар дараҷаи 15 талаб карда мешавад, ки ифодаи додашударо ба намуди дараҷаи 3 табдил диҳем. Яъне чӣ хеле ки маълум аст, 2-ро ба дараҷаи 3 бардорем 8, 3-ро ба дараҷаи 3 бардорем 27 ҳосил мешавад ва онро чунин навиштан мумкин аст. Минус 2 тақсими 3 дар дараҷаи 3 зарби а нишондиҳандааш 15-ро бошад, а дар дараҷаи 5 дар дараҷаи 3 навиштан мумкин аст. Чӣ хеле ки аз ифодаи охирон маълум гардид, дараҷаҳо якхелаанд, яъне 3 3, мо онро чунин табдилдиҳӣ мегузаронем, яъне асосҳои онҳоро дар дохили як қавс мегирем. Яъне минуси 2 тақсими 3 а дар дараҷаи 5 ва дараҷаи он ба 3 баробар мешавад, ки ин натиҷаи мисоли шашуми б ба ҳисоб меравад. Мисоли ҳафтумро дида мебароем. Дар мисоли ҳафтум талаб карда мешавад, ки як аъзогиҳои зерин зарб карда шавад. Яъне ки чӣ хеле ки аз мисоли ҳафтум бармеояд, ба мо се як аъзогиҳо дода шудаанд, ки онҳоро зарб мекунем. Яъне дар як аъзогии аввал аб, дар аъзогии дуюм бошад минуси 7 аб квадрат ва дар як аъзогии сеюм бошад ба 4а квадрат зарби б баробар аст. Онҳоро содда мекунем ва зарб мекунем. Коэффитсиентҳои онҳо 1, минуси 7, 4 мебошад. Онҳоро зарб карда чунин ҳосил мекунем. Яъне минуси 7 зарби 4 зарби қисми тағйирёбандадори он бошад ба АБ баробар аст, зарби АБ квадрат зарби А квадрат Б. Ва чунин соддакуниро истифода мебарем. Минуси 7 зарби 4 ин минуси 28 аст. А зарби А зарби А квадрат ба мо А дар дараҷаи 4 ҳосил мешавад. Б дар дараҷаи 2, Б дар дараҷаи 1 бошад, Б дар дараҷаи 3 пайдо мешавад. Ҳосил мешавад ки ин натиҷаи мисоли ҳафтум ба ҳисоб меравад. Дар мисоли ҳаштум бошад, талаб карда мешавад ки ифодаи зерин содда карда шавад. Барои содда кардани мисоли ҳаштум мо дар аввал як аъзогии якумро менависем, чӣ хеле ки ҳаст, як аъзогии дуюмро ба дараҷаи 2 бардошта, баъд онро содда мекунем. Яъне як аъзогии якумро бетағйир менависем, 25а дар дараҷаи 4 зарби 3а кубро ба дараҷаи 2 бардоштан ҳосил мекунем, 9 дар дараҷаи 2, 3 дар дараҷаи 2 зарби а дар дараҷаи 3 дар дараҷаи 2 баробар. Яъне чунин ифода ҳосил мешавад. 25 а дар дараҷаи 4 зарби 3-ро ба дараҷаи 2 бардоштан ба мо 9 ҳосил мешавад. А дар дараҷаи 3-ро ба 2 зарб кардан 6 ҳосил мешавад. Анакнун адади 25 ва 9-ро зарб мезанем. Ҳангоми адади 25 ва 9-ро зарб занем, ба мо адади 225 ҳосил мешавад. А дар дараҷаи 4, А дар дараҷаи 6 бошад, ба мо А дар дараҷаи 10 ҳосил мешавад, ки ин натиҷаи мисоли ҳаштум ба ҳисоб меравад. Айнан ҳамин хел намуди мисол дар мисоли нуҳум оварда шудааст. Талаб карда мешавад, ки ифодаи зерин, яъне минуси 3б дар дараҷаи 6, ки он дар дохили қавс дар дараҷаи 4 зарби б зарб карда шавад. Дар аввал мо ифодаи якаъзогии зеринро ба дараҷаи 4 мебардорем. Яъне менависем минуси 3 дар дараҷаи 4 зарби б 6 дар дараҷаи 4 ва зарби б. Дар натиҷа чунин ҳосил мешавад. Минуси 3 дар дараҷаи 4 ба мо адади 81-ро медиҳад. Б 6-ро ба 4 зарб мезанем, 24 ҳосил мешавад. Зарби б дар дараҷаи 1. Мо метавонем 1-ро инчунин нанависем. Яъне дар натиҷа ба мо ҳосил мешавад 81 зарби б. Ҳангоми зарб кардани ду дараҷаҳое ки асосҳои онҳо якхеланд, дараҷаҳо ҷамъ карда мешавад. Яъне дар дараҷаи 25 ҳосил мешавад. Яъне 81 б дар дараҷаи 25 ҳосил шуд. Шогирдони азиз, мисоли даҳумро дида мебароем. Дар мисоли даҳум талаб карда мешавад, ки ифодаи зерин содда карда шавад. Яъне ифодаи зерин, яъне ки як аъзогии мо минуси 3,1 тақсими 3 а дар дараҷаи 2-ро ба дараҷаи 3 бардошта, натиҷаи онро ба 81 а дар дараҷаи 5 бояд зарб кард. Яъне аввал як аъзогии якумро ба дараҷаи 3 мебардорем, яъне онро содда мекунем. Дар дохили қавс менависем. Касри якумро ба намуди касри нодуруст табдил медиҳем. Яъне менависем махраҷи онро 3, 3-ро бо 3 зарб карда 1-ро ҷамъ мекунем, 10 ҳосил мешавад. А дар дараҷаи 2 бо дар дараҷаи 3 зарби 81 а дар дараҷаи 5 баробар. Анакнун минуси 10 тақсими 3 а квадратро ба дараҷаи 3 мебардорем. Яъне минус 10 дар дараҷаи 3 тақсими 3 дар дараҷаи 3 ҳосил мешавад. Зарби а 2-ро ба 3 зарб карда адади 6-ро ҳосил мекунем. Зарби 81 а дар дараҷаи 5. Анакнун хонандагони азиз, ин ифодаи ҳосилшударо содда мекунем, яъне зарб мезанем. Минус ҳангоми 10-ро ба дараҷаи 3 бардоштан ба мо адади 1000 ҳосил мешавад. Тақсими 3-ро ба дараҷаи 3 бардоштан 27 ҳосил мешавад. Зарби а дар дараҷаи 6 зарби 81 зарби а дар дараҷаи 5. Чӣ хеле ки маълум аст, ададҳои 81 ва 27 ба адади 27 каретианд, онро ихтисор мекунем. Яъне дар ин ҷо 1 ва дар ин ҷо 3 менависем. Яъне 81-ро ба 27 тақсим намуда адади 3-ро ҳосил кардем. Ана акнун минуси 1000 бо адади 3 зарб карда шуда ба мо адади 3000 пайдо мешавад. А бошад, нишондиҳандаҳои онҳоро ҷамъ мекунем ва дар натиҷа А дар дараҷаи 15 ба ҳисоб мемонад, ки ин натиҷаи мисоли даҳум ба ҳисоб меравад. Хонандагони азиз, бо ҳамин мавзӯи имрӯзии мо ба анҷом расид. То дарси оянда саломат бошед.